ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, наши навбати барномаи иттилоотии ахбору аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Наргиз Шарифзода. тараққиёт, пешрафт ва рушди рӯзафзуни ҷомеа рӯз то рӯз талаботро бо қувваи барқ бештар мегардонад. Коршиностони масоили иқтисодӣ бар он назаранд ки истифода аз таҷҳизоти каммасрафи барқӣ ба буҷаи ҳар оила манфиати иқтисодӣ меорад ва ҳамзамон барои таъмини муназзами дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат бо нерӯи барқ заминаи асосӣ мегузорад. талаботи замон тақозо менамояд ки имрӯз шаҳрвандон бояд маърифати баланди истифодаи самараноку мақсадноки барқро фаромӯш насозанд. доир ба мавзӯъ Нуриддини Қурбон ва Аҳли Дини Карим гузориш медиҳанд. сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он нишонаи маданият ва масъулияти баланди шаҳрвандии ҳар сокини кишвар буда, кори муназзами шабакаҳои барқӣ ба он вобаста аст. бо чӣ қадар зиёд шудани тавоноӣ, яъне онро бояд мо бо манфиат истифода барем. Яъне дар истифодабарии нерӯи барқ яъне бояд фарҳанги худро дошта бошад. Умуман гирем дар тамоми дар истеҳсолот, дар интиқол, дар истифодабарии энергияи электрикӣ бояд сарфаҷӯии энергияро мо ҷорӣ намоем. Ин ҳам бошад бо истифодаи таҷҳизотҳои нав, яъне таҷҳизотҳои камасраф, бо истифодаи технологияҳои нав, яъне технологияи пешрафта ки яъне онҳо имконият медиҳанд талафи нерӯи барқро кам намоянд. Яъне ҳар як киловатт нерӯи барқ бо манфиат истифода шавад. сол то сол шумораи корхонаву ташкилот, биноҳои истиқоматӣ, маишӣ ва хизматрасонӣ дар мамлакат зиёд мегардад. ин ҳолат талаботро ба нерӯи барқ низ афзоиш хоҳад дод. коршиносон сарфакорона ва мақсаднок истифода кардани қувваи барқ ва таҷҳизоти барқиро дар шароити имрӯза муҳим ва саривақтӣ маънидод мекунанд. 95% нерӯи барқ ҳангоми истифодаи лампаи тасфон ва ҳамчун гармӣ истеҳсол мешавад. Ҳамагӣ 5%аш ҳамчун рӯшноӣ ва истифодаи лампаҳои каммасраф имконият медиҳад ки нерӯи барқро сарфакорона истифода барем. Яъне аз нерӯи барқи кам истифода бурда ҳамун равшаниро мо чӣ кунем гирем ва ин имконият медиҳад ки буҷаи ҳар як оила бо манфиат истифода шавад, ҳам барои аҳолӣ, ҳам барои давлат ки мо камтар истифода бурда энергияи электрикиро тавонем бисёртар содирот намоем. имрӯз муштариён сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқро қарзи шаҳрвандии худ меҳисобанд. насби таҷҳизоти камасрафи барқӣ, гузаштан ба истифодаи хизматрасонии ягонаи гармидиҳӣ, даст кашидан аз масрафи беҳудаи барқ ва назорати пайвастаи таҷҳизоти барқӣ аз чанд ҷониб манфиатовар хоҳад буд. пардохти нисбатан каме маблағ барои истифодаи нерӯи барқ як ҷониби масъала бошад, хубии дигари истифодаи таҷҳизоти камасраф таъмин будани бехатарӣ аз сӯхтор дар хона ва ё корхона мебошад. истифодаи дурусти сарфакоронаи нерӯи барқ омили муҳим дар фароҳам гардидани зиндагии шоиста ва амалӣ шудани орзуҳои нуҳуфта мебошад. ғайри мақсаднок истифода кардани нерӯи барқ ва талафоти он зарар ба буҷаи давлат ва ҳар хонадон аст. Нуриддини Қурбон, Аҳли Дини Карим, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. дар ноҳияи лахш дар иртибот ба эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо амалӣ кардани тадбирҳои созандагӣ роҳҳои маҳаллӣ марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешаванд. айни замон корҳои сангфарш кардани роҳҳои маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти лахш ба таври дастаҷамъона идома дорад. Нуриддини Қурбон ва Баҳриддини Исмониддин аз ноҳияи лахш гузориш медиҳанд. тадбирҳои муҳиму саривақтӣ ва вусъат додани таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ дар ноҳияи лахш дар мадди назар қарор дорад. сокинони ҷамоати деҳоти лахши ноҳияи лахш изҳор медоранд ки ҳамасола бо сабаби боришот роҳҳои маҳаллӣ хароб гардида дар ин самт ронандагон ба мушкилӣ рӯбарӯ мегарданд. яке аз онҳо роҳи деҳаи оқсои ҷамоати лахш мебошад ки солҳои тӯлонӣ таъмиру навсозӣ карда нашудааст. ҳаракати нақлиёт тавассути роҳи мазкур мушкил сурат мегирад. бо ин мақсад бо саҳми оилаи Саидовҳо ва Пирназаровҳо ва дигар сокинони ободкор барои таъмир кардани роҳи маҳаллӣ иқдом пеш гирифтанд. сокинони маҳаллӣ барои таъмир ва сангфарш кардани роҳи байни деҳаи Оқсой ва Қашод ба ҳашар баромада бо истифода аз техникаҳои Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳро таъмир аз регу шағал тоза намуда тахту ҳамвор карданд. то имрӯз агар ронандагону мусофирон ҳангоми рафту омад тавассути роҳи байни деҳаҳо танқисӣ мекашиданд, акнун бо роҳандозӣ кардани корҳои таъмирӣ мушкил
مشکلات حل خود را پیدا میکند. طبق اطلاعات تا امروز با سهم اویله سعیدوفا و پیرنظروفا نزدیک 10 کیلومتر راه هموار و سنگفرش کرده شده است. از صبح به تنظیم در آوردن جشن و مراسم ها و مراسم عزاداری بخشیده به سال رشد دهات تصمیم گرفتیم که راههای بین دهه‌های باقی مانده را نیز تعمیر نماییم. حالا کارهای تعمیر و نوسازی جریان داشته راهها سنگفرش کرده می شوند. ساکنان محلی اقدام پیش گرفته شخصان آبادکار را دستگیری نموده همانروزه به حشر برآمده در کارهای آبادانی سنگفرش کردن راههای محلی سهمگذاری می کنند. راه بین دهوی اقصای و قشات برای اهمیت بین المللی پیوست می باشد. طریق راههای محلی همانروزه نقلیات زیادی بارکش و سبکرو رفت و آمد می کنند. در آینده در دایره نقشه های بنیادکارانه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لخش، کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راههای ناحیه در یکجایگی با ساکنان تشبسکار برای در سطح بلند پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در همه جماعت ناحیه کارهای سازندگی و تعمیر و نوسازی راهها وسعت داده می شوند. نوریدین قربان، بهرالدین اسماعیل‌دین، فیروزی موسی، لخش اخبار. ادامه اخبار. بر اثر عمل تروریستی در پایتخت سومالی شهر مگادیشو 11 نفر به هلاکت رسیده، 16 کس دیگر زخمی گردیدند. سوختار در یک بنای بلند آشیانه شهر دکای بنگلادش باعث مرگ 19 نفر شد. شرحین و دیگر خبرها از خارج مملکت. در پایتخت سومالی شهر مگادیشو عمل تروریستی انجام داده شد. در نتیجه 11 نفر به هلاکت رسید، 16 کس دیگر زخمی گردید. افزایش یافتن شماره هلاک شدگان از احتمال دور نیست، زیرا طبیبان وضع سلامتی چند تن از مجروحان را وزنین ارزیابی میکنند. موافق معلومات رسیده، تروریستان در نزد بینای یک طرفخانه شهر مگادیشو نقلیاتی با تجهیزات ترکنده مجهز را ترکانده اند. از ضربه ترکش بینای طرفخانه و چند نقلیات ضرر جدی دیدند. در منطقه ناولای گواتمالا نقلیاتی بارکش گروهی آدمان را زیر کرد. در پای حادثه 32 نفر هلاک شده، 20 کس دیگر مجروح گردید. کارمندان خدمات داخلدار زخمیان را به بیمارخانه‌های نزدیک انتقال دادند. در میان هلاک شدگان زنان و کودکان نیز هستند. از روی معلومات کارمندان مقامات پلیس گواتمالا، گروهی آدمان در محل صدمه نقلیات جمع آمده بودند و در این وقت نقلیاتی بارکش با سرعت بلند آنها را زیر کرده است. در مضافات کمای ایتالیا 2 قطار مسافربر به هم برخوردند. در نتیجه 40 مسافر جراحت برداشت. گفته می شود که ماشینیست یک قطار مسافربر به چراغکی در راه آهن بوده اهمیت نداده به دیگر قطار مسافربر برخورده است. در محل حادثه کارمندان مقامات پلیس برای معاین کردن سبب‌های صدمه فعالیت دارند. در کشور کامچاتکای فدراسیای روسیه باران برفی ساکنان را به مشکلی دچار کرد. وابسته به نامساعدی وضع هوا، حرکت نقلیات در بعضی از شهرهای کشور کامچاتکا قطع گردیده است. با وجود این هم در کشور مذکور با قوه 6.10 3 بال زمین لرزه به عمل آمد. مرکز زلزله در چخوره 40 کیلومتر به قید گرفته شده است. در منطقه لوخاگرای بنگلادش اتوبوس با نقلیات خرد مسافربر برخورد. در پی حادثه 9 نفر به هلاکت رسید، چند کس دیگر جراحت برداشت. موافق اطلاع کارمندان مقامات پلیس، راننده اتوبوس از عهده اداره آن نبرآمده به نقلیات خرد مسافربر برخورده است. سبب رخ دادن صدمه در سر زدن نقصان تکنیکی در سیستم بازدارنده اتوبوس ارزیابی شده است. عملی نمودن تدبیرهای ضروری جهت ثمراناک استفاده بردن زمین. برای در همه فصل سال با پورگی قانع نمودن طلبات اهالی با محصولات بروقتی زیاد نمودن مساحت گرمخانه‌ها ضرور شمرده می شود. در رابطه با ماهیت این مسئله کشاورزان و خودجگیداران ناحیه دنغره فعالیت را در این سمت زیاد نموده مساحت گرمخانه‌ها تقویت بخشیده در استحصال میوه و سبزیجات بروقتی کامیاب و موفق گشتند. گزارش خبرنگاران ما. در ناحیه دنغره ولایت ختلون جهت پرورش و استحصال محصولات کشاورزی، تامین بازار استعمالی مملکت با محصولات خوشصفت تدبیرهای ضروری عملی گردانیده می شود. تشکیل و بر راه ماندن فعالیت گرمخانه‌ها نیز یکی از سمت‌هایی است که کشاورزان و خودجگیداران ناحیه دنغره با راه فعالیت پیوسته و عملی سازی نقشه‌های لازمه به دستاوردهای نظررس نائل شده اند. امروزها حاصل محصولات کشاورزی در گرمخانه‌ها فراوان بوده، اهل زحمت برای گرفتن حاصل دلخواه از راه اصول
маҳсулҳои муосир истифода намудаанд. тавре мушоҳида мешавад, кишоварзон аз ҳисоби ташкили гармхонаҳо фоидаи хуби иқтисодӣ мебинанд. саҳмдорон ҳосили ғундошташударо аллакай ба бозорҳо бароварда бо нархи дастрас пешниҳоди харидорон менамоянд. аҳли заҳмат ҳар қитъа заминро самаранок истифода бурда аз гармхонаҳо ҳосили фаровон ба даст оварда сокинони ноҳия ва ҳам дигар навоҳии кишварро бо сабзавоти тару тозаи барвақтӣ таъмин менамоянд. барои дар ҳама фасли сол ба пуррагӣ қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ деҳқонону кишоварзонро зарур аст ки аз имкониятҳои муҳайё гардида самаранок истифода намуда масоҳати гармхонаҳоро зиёд намоянд. зеро бо ташкили гармхонаҳо ҳам сокинон бо маҳсулоти ниёзи аввал таъмин мегарданду ҳам садҳо нафар шаҳрвандон соҳиби ҷойи кор мешаванд. мин баъд низ кишоварзони ноҳияи Данғара бо мақсади афзун намудани дастовардҳои истеҳсолӣ, гирифтани ҳосили баланд, ба шуғл фаро гирифтани мардум ва ғанӣ намудани бозори истеъмолӣ бо роҳандозии тамоми имконоти мавҷуда соҳаи кишоварзиро рушд медиҳанд. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ имсол мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 5600 гектар кишти пахта гузаронида шавад. маъракаи кишти пахта дар хоҷагиҳои деҳотии ноҳия шурӯъ гардида бо вусъат идома дорад. кишоварзон дар асоси тавсияи мутахассисони соҳа иқдом гирифтанд ки бо мусоид омадани боду ҳаво то санаи 15 апрел кишти пахтаро дар хоҷагиҳои ноҳия пурра ба анҷом расонанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ барои пурсамар истифода бурдани ҳар як қидда замини корами обӣ, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ, таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ ва мусоидат ба пешрафти вазъи иқтисодӣ кишту кори баҳорӣ бо вусъат идома дорад. мувофиқи дурнамо дар хоҷагиҳои ноҳия то имрӯз дар майдони беш аз 5000 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст. дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ имрӯз кишту кори баҳорӣ бо сурат идома дорад. деҳқонони ноҳия имсол тасмим гирифтанд ки дар майдони 12888 гектар зироатҳои кишоварзӣ кишт намоянд ва то имрӯз дар майдони наздики 6500 гектар аллакай кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст ки аз он дар майдони наздики 5000 гектар ғалладона ва ғаллалубиёгиҳо, 168 гектар картошка, 500 гектар сабзавот, аз он ҷумла 275 гектар пиёз ва 275 гектар кишти барвақтӣ полизиҳо гузаронида шудааст ки ин нисбати соли гузашта миқдори кишт то ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. дар хоҷагиҳои ноҳия имрӯзҳо дар баробари кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла сабзавот, полезӣ, барвақтӣ ва ҷоримакаи дон дар хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Қаҳрамон маъракаи кишти пахта низ шурӯъ гардида идома дорад. дар ҷамоати деҳоти Қаҳрамон мувофиқи дурнамо дар майдони 1156 гектар замин кишти пахта гузаронида мешавад ки ҳаракаи мо дар ду хоҷагиҳои калон ва хоҷагии деҳқонӣ Абдураҳмонҷон ва хоҷагии кооперативи тиҷоратии Асамуддин майдони кишти пахтаро оғоз намудем ва ҳаракат менамоем ки дар вақти муайян гардида кишти бо сифати баланд ба анҷом расонем. дар ноҳия имсол мувофиқи дурнамо бояд дар майдони беш аз 5000 гектар кишти пахта гузаронида шавад. бо ин мақсад аз ҳисоби барвақттар шурӯъ намудани маъракаи кишт аҳли заҳмат иқдом гирифтанд ки дар асоси тавсияи мутахассисони соҳа то нимаи аввали моҳи апрел кишти пахтаро дар ҳама хоҷагиҳои деҳоти ноҳия пурра ба анҷом расонанд. аз оғози маъракаи кишт дар ноҳия то имрӯз дар майдони 60 гектар кишти пахта гузаронида шудааст ва дар хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Меҳнатобод, Дашти Гулот, Чӯбек ва Турдиифи ноҳия низ кишоварзон иқдом гирифтанд ки маъракаи кишти пахтаро шурӯъ карда бо мусоид омадани боду ҳаво дар давоми 10 рӯзи пешомад киштро пурра ба анҷом расонанд. дар ноҳияи Варзо бо мақсади расонидани хизмати босифати тиббӣ ба аҳолӣ корвони саломатӣ ташкил карда шуд. дар ин чорабинӣ табибон ва мутахассисони соҳа дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ сокинони деҳоти дурдасти ноҳияро аз ташхиси ройгон гузаронидаанд. гузориши Манучеҳри Сулаймон. чун дигар муассисаҳои тандурустии мамлакат дар маркази саломатии ҷамоати Садриддин Айнии деҳоти дараи ноҳияи Варзоб низ таҳти шиёри солимии модар ва кӯдак дар деҳот корвони саломатӣ доир карда шуд. дар ин рӯз сокинон тавонистанд аз хизматрасонии ройгони мутахассисони соҳаи тиб баҳраманд шаванд. кормандони соҳа аз ҷумла қалбшиносу асабшинос, духтури гӯшу гулӯ, кӯдакона, амрози занона ва таҳлилгару ултрасадо ба аҳолии деҳот хизмати тиббӣ расониданд. дар ин рӯз сокинон тавонистанд ба саволҳои хеш посухи мушаххас гирифта аз ташхису таҷҳизоти муосир ки бо шарофати соҳиби истиқлолии мамлакат ва дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама беморхонаҳо муайё карда шудааст, самаранок истифода намуданд. дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи Варзоб, деҳаи Дара, чорабинии оид ба солимии модару кӯдакро баргузор намоем. дар ин ҷо занҳои ҳомила, кӯдакони наврас, маъюбон аз муоинаҳои тиббӣ гузаронида шуданд. дар ин ҷо тамоми кормандон мутахассисон ҷамъ оварда шуданд.
имрӯз аҳолӣ аз муоинаи лабораторӣ, муоинаҳои ултрасадо, ташхиси ЭКГ гузаронида шуданд. бори дигар аҳолӣ аз вазъи солимии худ бохабар гаштанд. кормандони соҳаи тандурустӣ оянда низ ин чорабиниро дар дигар деҳаҳои дурдасти ноҳия ба роҳ монданиянд. дар ин рӯз бештар модарон ва кӯдакону наврасон ба табибон муроҷиат намуда аз маслиҳату ташхиси табибон бархурдор гардида бо дорувории ройгон таъмин карда шуданд. баргузории ин гуна чорабиниҳо дар деҳотҳои дурдасти мамлакат барои ҳифзи солимии ҷомеа, пешгирии модар ва кӯдак дар деҳот аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ равона гардидааст, зеро солимии ҷомеа боигарии давлат аст. тавре масъулин иброз намуданд, ин гуна чорабиниҳоро дар оянда низ дар дигар деҳотҳои дурдасти ноҳия баргузор менамоянд. манучери сулаймон, мақсади мақсад, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.